Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи кишоварзӣ, баландбардоштани ҳосилноки зироатҳо ва дар ин замина таъмин намудани амнияти озуқавории мамлакат таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда, дар вохӯрӣ бо кишоварзон ва дар маҷлисҳои ҳукуматӣ пайваста таъкид менамоянд, ки ҷиҳати баландбардоштани ҳосилнокии заминҳои киштшаванда минбаъд заминҳо тавассути тракторҳои тасмачарх, ки қобилият ва зарфияти баланди ҷуфт кардани заминҳоро доро мебошанд, ба ҷумҳурӣ ворид карда шавад. роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷикагролизинг дар партави дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат иқдом гирифта буд, ки тракторҳои пуриқтидори тасмачархро аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурӣ ворид намояд. Тоҷикагролизинг тавонист дар кӯтоҳтарин муҳлат миқдори зарурии тракторҳои тасмачархро аз хориҷи кишвар ворид намуда, дар асоси дархости хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ихтиёри онҳо қарор диҳад. имрӯзҳо дар мавсими шудгори тирамоҳию зимистонӣ аз ин тракторҳо самаранок истифода бурда мешавад. гуфтам ба маврид аст, ки тавассути тракторҳои тасмачарх, ки дорои 130 ва 150 қувваи асп мебошад, заминро тибқи қоидаҳои агротехникӣ шудгор намуда, барои парваришу нашъунамои дилхоҳ зироат заминаи хуб фароҳам оварда мешавад. махсусан пахта, ки аз ҷумлаи растаниҳои тиреша маҳсуб меёбад, бояд дар замини нарм кишт карда шавад. таври мутахассисон иброз медоранд, солиёни зиёд заминҳо тавассути тракторҳои камзарфият дар чуқурӣ то 25-30 сантиметр шудгор карда шуда, қисмати поёни замин бо мурури замон сахт гардида, барои нашъунамои пахта номусоид гардида буданд. солҳои пеш ҳатто дар ҳарорати то 50 дараҷа гармӣ ҷумҳурии мо аз ҳисоби истеҳсоли пахта аз 1 гектар дар миқёси иттиҳоди шӯравӣ дар ҷойи аввал қарор дошт. сабаб он буд, ки замин тавассути тракторҳои пурқудрат дар чуқурӣ то 45-50 сантиметр шудгор карда мешуд, ки дар натиҷа замин намнокиро нигоҳ дошта, решаи пахта аз чуқури муайян ғизо гирифта хуб нашъунамо меёфт. ҷуфти техникаи тасмачарх барои деҳқонон ин барои ҳосилхез намудани зироатҳои кишоварзӣ аз он ҷумла кишти пахта ҳосилро баланд мегардонад. дар хоҷагии тухмипарварии кӯлоб қарор дорем. техникаи овардаи агролизинг кор карда истодааст. таи 300 гектар замин аллакай шудгори хусифат гузаронида шуд. марҳумоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Вахш минбаъд тасмим гирифтааст, ки бо корхонаи воҳиди давлатии агролизинг шартномаи тарафан баста тамому ташкилот корхонаи кишоварзӣ аз он ҷумла хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияро бо техникаи тасмачарх таъмин намояд. имрӯзҳо хоҷагии тухмипарварии кӯлоби ноҳияи Вахш, ки асосан ба пахтакорӣ машғул мебошад, аз техникаҳои дар ихтиёр доштаи маркази хизматрасонии техникии ноҳияи Вахш самаранок истифода намуда, аллакай дар зиёда 300 гектар заминҳои киштшаванда шудгори босифатро анҷом додааст. маркази хизматрасонии техникии ноҳияи Вахш дорои 4 адад трактори тасмачарх буда, хоҷагидорон имрӯзҳо бо истифода аз обу ҳавои мусоид ҷиҳати саривақт анҷом додани шудгори босифат аз ин тракторҳо самаранок баҳрабардорӣ менамоянд. дар хоҷагии тухмипарварии кӯлоб техникаи тасмачарх барои ҷуфти басифат рафтааст. аз корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷикагролизинг ба мо 4 трактори тасмачарх барои хоҷагиҳо дода шуд, ки шудгори босифатро идома диҳанд. тракторҳои тасмачарх дар дилхоҳ шароиту иқлим, барфу заминҳои яхзада бемамоният заминро дар чуқури муайян шудгор мекунанд. барои ин тракторҳо испорҳои 4танагии кафгирдор ворид карда шудааст, ки тавассути кафгирҳои иловагӣ қисмати болои замин ба поён партофта шуда, алафҳои бегона зери хок пусида ба пору табдил меёбанд ва заминҳо аз алафҳои бегона тоза мегарданд. инчунин Тоҷикагролизинг барои сарфаи вақт ва шудгори босифат испорҳои даврхӯрандаи 4 ва 5 танагӣ ворид намудааст, ки ин тракторҳо бидуни мушкилот онҳоро дар дилхоҳ замин кашида шудгори босифат анҷом дода мешавад. тракторҳои тасмачарх барои баланд бардоштани ҳосилнокии пахта, барои ин тракторҳо дар ҳолати 40-45 сантиметр шудгор карда дар чуқурӣ, ки барои захира кардани намнокӣ обои зери заминӣ барои фасли тобистон дар вақти нашъунамои пахта бисёр таъсири калон дорад. тракторҳоро агролизинг ташкил кардааст. мо барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ пахта ин тракторҳои тасмачархро истифода мебарем.
роҳбарияти Togic Agrolizing аз тамоми имкониятҳо истифода намуда саъю талош доранд ки тракторҳои тасмачархро бештар ба ҷумҳурӣ ворид намуда дар шудгори бо сифати заминҳои пахта ва дигар зироатҳои кишоварзӣ ба хоҷагиҳои деҳқонии пахтакор дасти мадад дароз намоянд ва маҳсулотнокии истеҳсоли пахтаро ки аз маводи муҳими стратегӣ маҳсуб меёбад чун солҳои пешин баланд бардорад.